Ҳамада салом. Номи ман Ҷурабек мебошад ва ин канали Чӣ гап. Бо хоҳиши бисёри подписчикои ҳамин канал ман имрӯз мехостам ба шумо имо чӣ хел промои эфир буромадан дар кора ба шумо нишон диҳам. Барои ин модда программаи имо нею программаи имо бета дар кора. Барои ин мо медароем Play Market программаи имо бетара скачат мекунем. установка мекунем. баъде ки установка кардем открит мекунем ва шумо дар кадом давлате ки бошед, мисол номерои кадом давлат намекушед ҳамна мезанем. ман дар Россия ки ҳастам, Россия вибрат мекунем ва номерои худам меброяд. айҷа шумо агар наброед номеротона мезанем ва галочка пахш мекунем. чихеле ки мебинем профили мо дар имо кушода шуд. акнун барои промои эфир кардан мо медроем меню. тарафи дасти чап поёна нигоҳ кунед, се хачаи меню ба медроем. баъд дар инҷа вибрат мекунем лайв. баъд иҷада шумо да меброя одамое ки ҳамин промои эфир доранд. метавонед иёра тамошо кунед. агар хутон промои эфир буромаданӣ бошед, тарафи дасти рост болора экранро нигоҳ кунед. сурати видеоча ҳастай. ҳамура вибрат мекунед. баъде ки вибрат кардем, мисол иҷа ман ин поёнда нигоҳ кунед, ҳарфҳои сурх карди старт лайв навистаги ҳамира зер мекунем. ина бародаро, мо дар промои эфир метавонем дар инҷа сообщение хутона нависем. ҳама хел бародаро промои эфир меброянд аз имо. мода дар кор нест промои эфир, барои ҳамин завершид мекунем. бародаро, ин видео бо хоҳиши бисёри подписчико буд. барои ҳамин марҳамат касое ки хоҳиш карданд тамошо кунед. агар видео маъқул шуда бошад лайк монед, дар канал подписатсия кунед. хайр, то видеоҳои оянда дар паноҳи худо бошед.